рӯзи шашмақом дар кӯхи фарҳанги шаҳри ҳисор бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ташкилоту корхона ва муассисаҳо доир гардид. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор зимни суханронӣ қайд намуданд, ки хушбахтона дар даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон бо дастгириву ғамхории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рушди мақомсароӣ таконӣ дод, ки ҳамасола 12 май дар ин рӯзи баҳорӣ, ки олам сарсабзу хуррам аст, дар саросари кишвар рӯзи шашмақом таҷлил мегардад. бо мақсади таъмини иҷрои дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру навоии кишвар дастаҳои мақомсароён ташкил ёфтанд. ҳамин аст ки соли 2015 ба муносибати 3000-солагии ҳисор дар назди бахши фарҳанги шаҳр ансамбли касбии шашмақом таъсис дода шуд, ки то ин ҷониб ҳаводорони зиёдеро пайдо кардааст. бояд гуфт, ки ин ансамбл дар тамоми ҷашну маросимҳои давлатӣ, ки дар шаҳри ҳисор гузаронида мешавад, иштирок намуда ва ҳунари волои хешро пешкаши тамошобинон мегардонанд. дар ҳақиқат шашмақом мусиқиест, ки қариб барои ҳамаи дунё азиз аст, чунки решаҳои таърихии он ба бисёр халқҳои олам алоқа дорад. аз ҷониби ҳунармандони шаҳри ҳисор низ бахшида ба рӯзи шашмақом фестивал озмуни мақомсароён таҳти унвони навои шашмақом гузаронида шуд. дар чорабини беҳтарин намунаҳои мусиқии классики халқи тоҷикро ҳунармандони бахши шашмақомсароёни назди бахши фарҳанги шаҳри ҳисор иҷро намуданд.